Окей. салом дуруд бинандагони гиромӣ, инак барномаи 2 дақиқаи тоҷикӣ бо шумо ман Умар Шеров. Имрӯз дар барномаи мо қарор доранд Ҳусейн, донишҷӯи донишгоҳи давлатии техникии шаҳри Новосибирск ва инчунин Абдувакил, донишҷӯи донишгоҳи давлатии иқтисодӣ ва идоракунии шаҳри Новосибирск. Хуб, Ҳусейнҷон, камтар дар бораи худ нақл мекардед? Салому алайкум, ман Ҳусейн аз Ворух шаҳри Исфара. 3 сол аст ки дар шаҳри Новосибирск таҳсил мекунам дар донишгоҳи техникӣ, факултаи математикаи амалӣ ва информатика. Беҳтарин, ҳазор раҳмат. Абдувакилҷон? Ҳамо салом. Тӯли 4 сол мешавад ки ман дар Новосибирск таҳсил, кор, фаъолият мебарам. Баъди хатми мактаби миёна ба Новосибирск омадам. 11 сол мактаби тоҷикӣ хондагам, аммо масалан мани экзаменҳои ба забони русӣ, аммо даже тести миллиам ба забони русӣ спурдигам. Беҳтарин, як имтиҳон барои худ. Забони русӣ как-то легче меомехе. Дуруст, барое ки агар интернет дорем ягон маълумот гирифтан, ягон ба забони русӣ бисёртарак маълумот, ба забони тоҷикӣ маълумоту китобҳо камтараканд. Барои ҳамин беҳтарин, саломат бошед. Хуб, ин барномаи 2 дақиқаи тоҷикӣ, чуноне ки гуфтем, барнома барои санҷидани сатҳи донистани забони тоҷикии иштирокчиён. ҳар як шумо дар ин барнома 2 дақиқаи доред. дар ин давоми 2 дақиқа дар оинаи нилгун калимаҳо бо забони русӣ пайдо мешаванд. Шумо бояд ҳамон калимаҳоро бо забони тоҷикӣ тарҷума кунед. Калимаҳо оддӣ нестанд. Калимаҳое ҳастанд ки мо дар ҳаррӯза гап задан, вақте ки ба забони тоҷикӣ гап мезанем, ҳамин калимаҳои русиро истифода мебарем. боз гуфта намонем, дар назди шумо чӣ гунае ки мебинем, зангулача ҳаст. шумо метавонед, агар калимаро надонед, тарҷумаашро метавонед ба зангулача занг зада ба ягон нафар занг занед. дар вақти ба ягон кас занг задан вақти шуморо ман мекунам. ва инчунин агар калимаро надонед, шумо метавонед калимаро гӯед, ман мегузаронам. дар ин маврид 3 сонияи шумо ҷарима карда мешавад. қоидаҳои барнома ба шумо фаҳмо? Ягон чи подсказка нест? Подсказка, агар вақте ки калимаро фикр кардан мегирем, ман подсказка мекунам. Ман мақсад ягон ишора мекунам, ягон калимаро через синонимош миём. Подсказка мақсад ман худам гуфтан мегирам. Неки беғазаи мақсад занг заданам, гузарониданам ҳастай. Аётон набаронед ки вақтон ҳамагӣ 2 дақиқа. ҳозир бозира ихи оғоз мекунем. Ман як калима мегӯм. Кадоме ки калимара тарҷумаша медона, зангулачада зер мекуна, тарҷумаи дурустша мега, аямо одам сар мекунем. хуб, калима цитата. Мақола. Не, мақола чӣ меша? Статья. Ама цитата. Калимаҳои бузург. Не. Цитата вообще худаш чия мегам ку? Тоҷики хати мегем, тоҷики хати чӣ мегем? Мегем ки шоири бузургвор Бузургон гуфтанд. Ҳамин гуфтанд исм ку? Мақола. Не. Ҳамин гуфтанд ин ҷумла чия? Феъла. ҳамин гуфтан агар исмш кунем чӣ мешава? меган рафтори нек, кирдори нек, гуфтор ё иқтибос ё гуфтор. Цитата гуфтор мешава. Бара мегам ку бузургон гуфтанд. Цитата велики худои мақсад. хуб, бозиро аз Абдувакилҷон оғоз менамоем. Тайёр ҳастед? Бале. хуб, оғоз. Сидение. ҳамин асп сидение дорад, чӣ меган? Занг мезанам. хуб. Алло, салому алейкум, брат, сози хубе? Валейкум салом, чӣ хеле нафтен саломатумо? Мо ҳозир ҳамин барномаи 2 дақиқаи тоҷикинда анамон якта савол омадагӣ. Калимаи сидение ба забони тоҷикӣ чӣ мешавад? Стул чӣ мешавад? Стул. Кадом калима? Сидение. Синонимаш стул аст, стул. Миз мешавад, не? Стол миз мешавад. Стул ми сидение чӣ мешавад?
جوی شیشتم همین جوی استودنت نشست. نه همین دانشجو میگن چیزی یکم سال یکم نمود کلمه دیگه چیه باز میگن تو چندم سال خوندی چندم چیزی میگن با کورس میگه. کورس کلمه که چیه یا کلمه کرسی. کرسی یا زین میگن زین یا اسب زین. ما گفتم که اسب خطی گفتم انا زین یا زبون اسب بمیسه تو همون نمیبرد آه، فکر به خب. نمیبرد. کلمه درست یا مقصد زین میگیم یا کرسی خب کلمه برای حسین جان смысл یعنی معنا درست соперник سپرنیک. مسابقه قدمی برایان میگه که پراتیونیک. противник روسی سینانیم خرید خیلی بود پادکست که کار فرام میشه. من کلمه شناسه استفاده میبریم کلمه تاجیکشم به خاطر نامون داشتم فکر کردم که اصلا بجام درست شما نازمیم. علیکم السلام. درست ما نفسم. حاضر این برنامه 2 دقیقه تاجیکینده کلمه سپرنیک به زبان تاجیکی پیرواد کردن نکن. کلمه چی؟ سپرنیک پراتیونیک چی میشه؟ سپرنیک. سپرنیک. بوکوا چی میشه برای تاجیکی بوکوا حرف. یک کلمه دیگه او یا حرف دیگه بعد حرف ر هر الو. هر. آخرش ف هر یک کلمه یا حریف یا رقیب؟ حریف یا رقیب درست رقیب. معنی رحمان. درست یا حریف یا رقیب درست میگذرانیم استادیوم میدان درست استول میز درست استوب ایستادن ایست درست استول کرسی درست تریتوریا پهنایی میدان نه پهنایی شیری نمیشه یکم تریتوریا زمین نه زمین زملا نه میکنیم این همه کلمه نه بیچنه. نه مساحت چی میشه پیریمتر یا площадь تریتوریا میدان مثلا майдан چی میشه مقصد چی نام داره площадка площадь مثلا майдан لنین площадь لنین مقصد площадка майдан چه سلام علیکم چه شما من نشناختن همین برنامه 2 دقیقه ده یا سوال بود تریتوریا ده карандаш چی میشه قلمرو شد یافتم رامت کلام حدود هم میشه. حدود قلمرو کلمه درست برای عبدالوکیل تاور همین گوساله چی میگن پوده میگن. نه میگه که ما همخالی چی داریم اگر در عموم گیریم تاور. یا یک کلمه دیگه ملک میگن تاور و ملک مقصد صاحبی تاور و ملک تاور مقصد ترکیش خیلی пропускай требования مثلا خواستن یگان چیز خواستن желание مقصد شرط نه شرط условия شرط همه جای کلمه دیگه требования یه بار دیگه طلبات
грамматик калон. Амо. талабот иддаоҳо дуруст талабот. Хуб, мегзаронем. Уведомление. Уведомление. Ягон чи хабар чи бошад? Не. Хабар. Новость миша. Паёмак чи? Не, паёмак, сообщение, СМС. Тоже пропускаем. Пропускаем. Удалить. Хориҷ кардан. Хориҷ кардан и выводить. Удалить. Исключить хориҷ кардан. Аве чӣ мегӯянд? Тоза чӣ мешавад ба дигар мегӯянд? Ҳамин чиро Тоза кардан. Тоза кардан. Не, калимаи тоза не дигар чизаш. Хонаро тоза мегӯянд, не хонаро дигар чӣ ку? Либоси тозаро чӣ мегӯянд? Либоси Пропускаем. Калима канада аст. пок кардан. Уксус. Уксус? Секрет чӣ меша? Секрет. Сир? Сир. Ту ҳарфи дигар добавид ку. Сироп чи меша? Не, сир. Ке? Сирк. Сирк? Я дигар ҳарф. Сирк. Сирк. Сирко. Сирко дигар чи мешад ку ба фикрам? Чеснок гуфтани? Чеснок сиркаду, сирпиёз мешавад. Сирко, уксус. Уксус вообще ин дигар чиз ку. Сирко аз тарафҳои мо ба хуҷанба аз ангур мегӯянд. Ангур тагоби аст. Аз ангур тайёр мешавад. Ана турба ҳаст ку. Вақти турба метарошед. Турд ошба ку сирко мекунад. Ана уна сирко мегӯянд. Уксус ин чизи дигар чиз. ин мақсад ҳар калимаро дар ҳар минтақаҳо мақсад метавонад ки ба дигар маъное истифода барад. Не ки маънои асосӣ наме авқот. Калимаи авқотро медонӣ маънош чие? Таом. Не. Хӯрок. Не, тоҷикҳо ами мо омӯхта шудагем авқотро ҳамчун хӯрока истифода мебарем. Агар не авқот ин як муддати вақта, ҷамъи вақт. Адабиш ба адаби ами калимаи арабӣ авқот мақсад ами ҷамъи вақт мақсад. Мақсад мегӯянд ки авқоти сабт, вақти забт мақсад да, ами муддате ки сабт рафтагиа. авқоти барнома. Дар авқоти барнома инами корро шид мегӯянд. Дар муддате ки барнома сабт шудагӣ буд, инами гапо шид мақсад. Ана барами уксус сирко мешавад. Тарҷумо метавонем мақсад ба ChatGPT ва дар Google дар дигар фарҳанги забони тоҷико ва дар дигар китобо ҳамун чизоро бинен. Дуруст. Чуноне ки дидем вақти Абдувакил ба итмом расид. 2 дақиқа барои ҳамун имрӯза барнома дар бохтӣ. ҳусейнҷон табрик. Дар ин барнома чилоктар будӣ. Вақт боқӣ мондагия барои ҳамун дар барномаи имрӯза ғолиб омадӣ. Хуб, оиди барнома ягон гуфтани таманниёт? беҳтарин барнома барои ба ёд овардани калимаҳои тоҷикӣ бисёр кӯмак кард. Дар барномаи оянда ба хубтар кӯшиш мекунем. Хуб, беҳтарин. Абдувакилҷон? Хай барнома яке аз барномаҳои хубтарин. Давлати рус ба ин яке аз барномаҳои зур барои мо студентҳо анам хел ман в основном окружением анам студентҳои рус мебошанд ба ҳисоби ҳамин общение кам айда. Общение кам ин барнома хеле хуб ҷолиб. Аммо анам 2 дақиқа мисли 2 секунд мегузашт. Дуруст қайд кардед. вақтаи охир ҳама ҳамин чи дар душанбе чи дар Москав масалан вақте ки сабт карда истода ин барномаро дар ҳама ҷо мегӯянд ки 2 дақиқа тези бад мегузорад. хуб ин барномаро дар ҳақиқат барои он сохтаем ки вақте ки муҳиту атрофи мо ҳама рӯззабон ё дигар забонҳо ҳастанд мақсад бо забони тоҷикӣ кам гуфтугӯ аст, кам рафтуру кирдор дорем. Барои ҳамин ин барнома метавонад
сабаб шавад ки мо боре дигар забони тоҷикиро ба ёд дорем, боре дигар калимаҳои тоҷикиро ба ёд дорем. ҳамон Тоҷикистон ҳам агар гирем, тамом дар Душанбе ё дар шаҳрҳои калон, чи дар Хуҷанд бошад, чи дар Душанбе бошад, чи дар дигар шаҳрҳои калон бошад, ҳама бо забони русиву хитоиву фаронсавиву англисӣ гап зада истодаанд. Забони тоҷикӣ гум шуда истодааст. Барои ҳамин ҳатто дар Тоҷикистон ҳам дар ҳамон шаҳрҳои худамон агар гардем, забони тоҷикӣ гӯё ки кам шуда истодаасту. рафтам одамони рус ба ҳисоби русҳо бисёр шуданд. бале, ҳам русҳо бисёр шудаанду ҳам худамон ҳам ба забони русӣ бисёр гузашта истодаем. Бале. Хуб, имрӯз дар барномаи мо чӣ гуна ки диден, Ҳусейн Ғолиб омад. То барномаҳои оянда бо шумо будам ман, Умар Шеров, Ҳусейн ва Абдувакил. Саломату сарбаланд бошед то барномаҳои оянда.